дуруд. барномаи ногуфтаҳо аз манзури шумо. Ин дам аз як отифа, аз як меҳрубон, аз як азиз. дар ин ҷо омадааст ба Мино занг зада гӯед ки исуну усуна задам наёфтам. Туям муҷаррад, манам муҷаррад. Чӣ мешавад ки бо ҳам оиладор шавем? дар тарабхонае ки 2 рӯз пеш дар Батега шишта будем, шумо пулро пардохт накарда будед. Кӣ гуфт? мо аллакай хабар ёфтем. дуруғ аст ин хабар. хоҳед ман занг мезанам. Ман дар куҷое бошам пуламро пардохт мекунам. Раҷ Аҳмад бо хонаводаи Сурайё Қосимова чӣ хел унс гирифт ва ба доверияи онҳо даромад. ҳар рӯз очам ба ман мегӯяд ки додаратро розӣ кун. Ту чаро занг намегирӣ? 3 сол боз барояд духтар мекобем, аммо ту розигӣ намедиҳӣ. Чӣ мақсад дорӣ? аз ин сиёҳӣ метарсам. ҳамин гуна бошад зиндагӣ. доруҳои алҳадая ба намуди капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад, пешниҳод менамоям ки барои нест кардани кир ва баровардани ришу мӯи сар. агар шумо хароб ҳастед ва мехоҳед ки фарбеҳ шавед, пас аз доруҳои БЦА, протеин ва генерҳои софсавдо истифода баред. доғҳои сафедии пӯст ва хубтар кардани биноии чашм кӯмак мерасонад. Доставка ба ҳамаи шаҳрҳои Русия, Санкт-Петербург ва офисҳои калони ширкат қарор доранд. аз номи канали Меҳроб Про нависонед, заказ кунед ва тахфифи иловагиро ба даст оред. салом тамошобинони азиз, салом подписчикони фаъоли канали Меҳроб Про. боз дида ба дидор расид. инак барномаи рӯбарӯ бо иштироки яке аз шоуменҳо, яке аз журналистони шинохта, продюсери машҳур, оне ки саҳмаш дар соҳаи шоу-бизнес назаррас аст ва ногуфта намонад бисёр ҳам таронаҳои зебо менависад. меҳмони барномаи мо ҳастанд Раҷ Аҳмад. шинос шавед. саломат бошед. салом арз мекунам ба кулли обуначиён, дӯстон, тамошобинон ва алоқамандони барномаҳои шабакаи ютуби Меҳроб Про. ҷаҳонӣ сипос барои лутф ва эҳтиром, даъват ва тамошобини доимии барномаҳои рӯбарӯ ҳастам. мо низ хурсандем ки шумо даъвати моро пазируфтед ва меҳмони барнома гаштед. саломат бошед. табатон чӣ гуна аст? хуб аст? албатта хуб аст. таби тобистона гарм. ташаккури зиёд. ман шарти барномаро ба Раҷ Аҳмад мефаҳмонам. тамошобини азиз, биёед шурӯъ мекунем. барномаи мо чунин аст. дар ин ҷо дар лифофаҳо саволҳо оварда шудаанд. агар саволҳое ки писанди дили шумо ҳастанд ва шумо мехоҳед ки ба онҳо посух гӯед, ба чашми тамошобини мо назар кунед, посух гӯед. агар саволе ки дар миёни ин лифофаҳо шуморо нороҳат мекунад, ба иззати нафси шумо мерасад, шумо ҳақ доред ки тариқи оташгирёнкунак онро сӯхта хокистар кунед. агар шарти барномаи мо, рафти барномаи мо ба шумо писанд бошад, шурӯъ мекунем. бошад. бисмиллоҳ. марҳамат, якта шумо интихоб мекунед, дуюмашро ман мегирам. ба чашм. мехостам дар ин маврид ба 50% ин савол ҷавоб диҳам, 50% дигар махфӣ бошад. ба хотири он ки инҷо навишта шуда савол чунин аст. озода Нурсаидова бар ивази чанд миқдор пул аз шумо шеър заказ кард ва шумо чанд пул нарх гузоштед? миқдори пул ин бигзор асрори чӣ бигӯем молиявӣ бошад, гуфта наметавонам, аммо бепул нанавиштам. албатта меҳнати худамро қадр мекунам ва боиси ифтихор аст ки Озода баъд аз 15 сол аввалин аз таронанависони тоҷик ба ман муроҷиат кард. ман таронаашро иншо кардам ва ин тарона хеле ҳам маҳбуб гашт. дар тӯю суру маъракаҳои кишварамон бозхонӣ шудааст. аз ҷониби чандин сарояндаҳо мавқеи худро, маҳбубияти худро дар моварои ютуби тоҷикӣ ва узбекӣ ёфт. бисёр ҳам посихи ҷолиб буд ва аз забони Раҷ Аҳмад ҳақиқатро шунидем. биё тамошобини азиз, дуюм лифофаро ман мегирам ва мебинем боз чӣ навишта шудааст. дар ин ҷо омадааст: ба Назираи беназир занг зада гӯед ки исуну усуна задам наёфтам. туям муҷаррад, манам муҷаррад. чӣ мешавад ки бо ҳам оиладор шавем? шумо метавонед ҷуръат карда ҳамин суханро ба Назираи беназир, тамошобинони азиз, Назираи беназир яке аз ровиёни кишварамон ҳастанд ва бисёр ҳам духтари хушгуфтор ҳастанд ва хуб шумо мешиносед. ва биёед қудрату тавоноии Раҷ Аҳмадро мебинем ки метавонад ин суолро ба ӯ дода. албатта чун меҳмони ин барнома ҳастам, хоҳиши шуморо рад намекунам. албатта Назира дӯсти деринаи ман аст. бисёр духтари меҳрубон, суханвар. ин танҳо пранк аст, албатта ин танҳо як ҳазл аст, ҳазли дӯстона ва умедворам ки малоли хотираш намешавад. пас биёед телефонро мегирем ва бо садои баланд Раҷ пешниҳод мекунанд ки мо ҳама каса посухи ӯро шунавем.
алло, Labay dostum. салому алейкум дӯстам. Салом алейкум, салом алейкум. Хуб ҳастен? Саломатӣ хуб? Хонавода нафс? Не, шадрама шумо созен. алҳамдулилло, худоро шукр, ҳамати ҷама нафс. Назира, ман ҳамин фикр кардам, ози аксота дидам дар сторисо. Ҳамин иса задам, усу задам нашуд. Рости гап, худатам муҷаррад, ман муҷаррад. Биё як фикри зиндагии шахсимона кунем, як фикри оиладоршавӣ, фикри муҳаббат. Ман намедонам чӣ пешниҳод доред, чӣ хеле қабул дорӣ ҳамин чиза. Хеле фаҳмидам. мақсад мегӯям ки иса задем, усу задем нашуд, туям муҷаррад, манам муҷаррад. чӣ хел дар фикри ҳамдигар бошем, оиладор шавем, мақсад зиндагимонро пеш барем. Ман ҳамин фикр ҳозир дар сарам зад рости. Не, ҷиддӣ мегӯям. ҷиддӣ мегӯям. باور کنید واقعا کم خیلی رو سر کار داریم نکیم خدمون دوستم و دوستم کو انتخاب لفافهای دیوم از جانب شما است. مرحمت. аз ки қарз доред ёд биёред ва агар рад кардед мо ба шумо фош мекунем. хуб мегуфтед ман аз ки қарз дорам. اول خوب فکر کنید اگر که شما در رفت ман мехоҳам ки шумо фош кардани ҳастед, бигӯед барои ман хеле аҷиб аст. ман ёд надорам. شما یاد ندارید که از کسی قرضدار نه. نیستید. انیق аниқ. با یاد بیارید. шумо бигӯед. در طلبخانه‌ای که 2 روز پیش در باتیگا شیشته بودیم شما پول رو پرداخت نکرده بودید. ки гуфт? ما الان خبر یافتیم. дуруғ аст ин хабар. хоҳед ман занг мезанам. ман дар куҷое бошам пуламро пардохт мекунам. ҳамин сари дуна? вақт албатта ман ҳама вақт ман ҷое ки умуман пул надорам ё ин ки имконият надорам ё ки хоҳиш надорам намеравам ҳеҷ вақт. تشکر زیاد و ما یک تنها سنجیدیم و албатта پاسخ шумо رو در اینجا ҳазл буд ин чиз мардум ҳоле фикр мекунанд ҳамин гуна аст. не, дар зиндагии худо бошкур ҳар кас зиндагӣ бе қарз намешавад, бе мушкилӣ, бе пастӣ, бе баландӣ намешавад. албатта қарзҳои ночиз ҳастанд, лекин ман кӯшиш мекунам сари вақт ё ин ки каме бо фурсате бо вақте онро пардохт кунам. қарздориро хуб намебинам. раҷ аҳмад бо хонаводаи сурайё қосимова чӣ хел унс гирифт ва ба доверияи онҳо даромад? ба бовариашон албатта ҳамин гуна шуд ки бо даъвати як дӯсти наздикам бори аввал қадам ранҷа намудам ба хонаи шабнами сурайё. дар он ҷо хонум сурайё қосимоваро дидам, устоди муҳтарамро, ва баъдан фарзонаи хуршедро дидам. ҳамин гуна ба қавли мардум суҳбатҳо гарм буданд, ситораҳо рост омад ба қавли мардум ва ҳамкориро оғоз кардем. пеш аз ҳама мо бо ин оилаи бароманд ман шахсан дӯстӣ дорам. нону намакхӯр ҳастем. эҳтироми баланд дорам ба шахсият, ба инсонияти баланди онҳо, ба эҳтироми онҳо ки як мактаби бузург аст ки ҳамаи инсонҳо бояд чӣ ровӣ бошад, чӣ ҳунарманд дигару дигар бояд аз ин мактаб гузар кунад, дарс биомӯзад, ибрат бигирад ва баъдан ба ҳайси ҳунарманд ҳар яки онҳоро дӯст дорам. албатта соли 2014 буд, охири соли 2013 буд, пешниҳоди корӣ шуд ба ман. фарзонаи хуршед даъват кард, ман рафтам хонааш, суҳбат кардем, 3 оҳанг пешниҳод кард. ман дар 3 оҳанг 3 тарона иншо кардам, ба ин оҳангҳо пешниҳод кардам, хушаш омад. ва соли 2014, аввали соли 2014, аниқтараш ҳатто ёдам ҳаст, санаи 2 январ буд, аввалин рӯзҳои соли 2014 буд. мо сафари ҳунарӣ доштем ба ҷумҳурии ӯзбекистон, ба шаҳри Тошкент барои сабти намоҳанг, яъне клип, фотосессия ва сабти таронаҳои нав дар студия. ва он ҷо баъд аз иншои тарона ки ман замзама мекунам ҳам таронаро, фарзона гуфт бояд ҳатман ҳузури шумо, рафтани шумо муҳим аст. мо рафтем, дар муддати қариб 1-2 ҳафта як албоми пурра барои фарзона иншо кардам ки ном дорад ҳабиби ман. бисёр як сафари хотирмон буд ва аз он рӯзҳо то имрӯз тасаввур кунед чанд сол мешавад? 8 сол аст. албатта 8 соли пурра аст ки мо дӯстӣ, ҳамкорӣ, рафтуомади хонаводагӣ дорем ва бисёр дӯст медорам ин оиларо, бисёр эҳтироми баланд дорам. Пари-матч. Играют они. Побеждаешь ты. бисмилла. бисёр саволи хуб.
сабринаи назрӣ орзуи дидани тӯи шуморо дорад. Барои амалӣ гардидани орзуи дӯсти худ боре фикр кардаед? албатта. беҳтарин савол. албатта бисёр орзуи нек кард. Ман доим ба Сабрина мегуфтам ки худо кунад ки зудтар ҳардумо тӯи хурсандиҳоумона бинем, иншоалло хонадор шавем, оиладор шавем. ва насиб ҳамин буд аст ки Сабрина чолоктар баромад. фариштаҳо ба қавли худаш фариштаҳои дар гузар омин карданд ва рӯзи хурсандӣ тӯяш беҳад дар сатҳи олӣ гузашт, гарм, зебо ва як ҷуфти хубам ҳастанд бо Абдулло. орзу мекунам ки чунин рӯзҳо ба сари ман чарх зананд. албатта ба Хусрав Гулов занг зада гӯед ки аз ин пас ман ба тӯйҳо ҳамроҳи Сабринаи Назрӣ меравам. Ту тиё қадро ба равшанӣ зада дур гард эй бача. Ва ин эҳтироми Раҷ Аҳмад буд ва нахостанд ки касеро нороҳат созанд. Тамошобини азиз, ин лифофаро Раҷ Аҳмад мегиранд ва биёед бибинем боз чӣ савол омадааст. ростӣ намехоҳам ба ин савол ҷавоб додам. тамошобини азиз, мо касеро маҷбур намесозем ки суолро қироат кунанд ва посух гӯянд ва ин чун шарти барномаи мо аст. ва Раҷ Аҳмад нахостанд ки ба ин суол посух гӯянд ва мебинем ки коғаз сӯхта хокистар мешавад. хокистар монаду оташ ба коми худ фурӯ барад. албатта навбати ман аст ва биёед бибинем тани савол чӣ аст. нишонаи Рустам ва Ситораи Кароматулло дар як вақт ба шумо занг зада хоҳиш кунанд ки хӯроки шом туро интизоре. пешниҳоди кадоме аз ин дӯстонатонро қадр мекунед ва қабул мекунед? албатта ҳар як дӯст мавқеъ ва қадри худро дорад. ин ду ҳунарманди зебо ки аввалан барои ман азиз ҳастанд мисли фарзанди падар ва кӯшиш мекунам ки сари вақт ба ҳардуяшон равам. намешавад 10 дақиқа ба инҷо 10 дақиқа ба онҷо. ман мефаҳмонам аз зудаш мебароям. мо намехоҳам касеро поёну боло гузарам, намехоҳам касеро тафовутпазир кунам. мақсад дар нигоҳи ман ченаки арзиши инсонӣ ҳама як аст. чӣ вай ҳунарманд бошад, чӣ вай ровӣ бошад, ҳамсоя бошад, дӯсти делина ё як инсоне ки барои як маслиҳат даъват мекунад. ман ин хел хислат надорам. ман касеро аз касе зина нест барои ман, мизон нест. ҳама дар назари ман як аст. бароиш ки ман як худам инсоне ки ҳастам ки ҳамин чизро қабул мекунам, ҳамин чизро меписандам, дӯст медорам. ташаккури зиёд. ҷонибдорӣ мекунам. албатта посухи беҳтарин гуфтанд ва лифофаи дигарро шумо мегиред ё ин ки ман? ман мегирам. хуб, саволе ки бисёртар ба кори ман рабт дорад имрӯзҳо. рост аст ки шумо ҳунари овозхонӣ низ доред. агар ба мо сурудеро бо оҳанг замзама мекардед, хурсанд мешудем. метавонед? он қадар садои хуб надорам. кӯшиш мекунам. тамошобини мо аввалин маротиба бо оҳанг суруд замзама кардани шуморо мебинад. غم دل را نمیدانی ز چشمانم نمیخوانی که یارت بودم و هستم نگو با من نمیمانی منو صد رنج سرسانی تو هم پابند هجرانی بیا باره بگو آخر بدی دارم تو پزمانی بدی دارم تو پزمانی سلامت باشید. بهترین صدو. چرا سرونده نمیشوی؟ خب این پیشنهاد سال 2012 بود که آهنگ توفه کردن سراینده شو گفتن. راستی من در همین کار حوصله نداشتم، تنبلی کردم، پوکشی کردم. افسوس. خب بعدن جرأت ندارم، باوری ندارم که اینقدر صدای خوب دارم. خیلی باز میفهمیم از مردم فکرشون. البته این رو تنها تماشابین میتواند بهای بلند گذارد. тамошобини азиз, биёд лифофаро ман мегирам ва мебинем боз чӣ савол омадааст. Раҷ Аҳмад ҳунари хуби тақлидкорӣ низ дорад. Чӣ аз парранда, чӣ аз дарранда ва чӣ аз одам. метавонед якчанд чеҳраҳои шинохтаи кишварро мисли худашон тақлид кунед? масалан ки бошад, ман дар хафи он ҳастам ки баъд аз барнома ба иззати нафси ягон кас нарасам. шояд намерасанд ва ҳамагон хуб медонанд ки ин барнома шарт аст ва Раҷ Аҳмад мисли худатон шуморо тақлид мекунад. аз ин зиёд ё ки кам не ва мо бовар дорем ки шумо аз ин намеранҷед. пешаки узр аз номи ман ва аз номи Раҷ Аҳмад расонда мешавад. хуб, ҳар кас ҳам дуруст қабул карда наметавонад тақлидро. ман фикр мекунам ки ба иззати нафси ягон нафар намерасем. чуноне ки шумо гуфтед қаблан маъзарат мепурсам. албатта хоҳиши шумо аст, барнома аст. барои тамошобинон кӯшиш мекунам аз кӣ бошад.
من فکر می‌کنم آرزو ایسف آرزو دارن که شما یک مرتبه اون کس رو تقلید کنید و بیاید در برنامه روبرو تقلید کاری رو می‌بینید. از آرزو خیلی مشکل است. یک کوشش میکنم. خوبه. درود. برنامه نگفته ها از منظور شما. این دم از یک عاطفه، از یک مهربان، از یک عزیز، از یک نفری که واقعا هم در زندگی جایگاه خود را یافته است با مشکلی قصه کنم. خنده. خنده؟ در برنامه‌ای که با مطلوبه رحیمова بودن آوازخوان تاجیکی چنین گفته بود یک حس ناامنی مرا فرا گرفته است. از این سیاهی میترسم. همین نباشد زندگی تاریک اما چقدر روشنایی در اینجاست. بهترین مرحمت میشنوی؟ خب کی باشد کیرا؟ یک تن هنرمند جوان، دادر عزیز، دوستی بهترین دوی میبیند. البته من در پیش نظرش میکنم اثر صدق، اثر احترام، اثر دوستی میکنیم. البته میخائیل لомоносов از کوچه مردانم گهدان و گه نادانم هم جان و هم جانانم ما بچه خطلانم ما بچه خطلانم. بهترین سلامت باشد. تشکر. میتونید از اون نفر دیگر باز تقلید کنید یا کفایه؟ با فکرم کفایه است. تشکر. همینم زیادی بود. من امیدوار هستم که من یک جوانی که بدم دایم در همه جا وقتی برآمدها جدی این چیز اکنون به خاطر تب دوستان، به خاطر تماشابینان، این هزل است دوستان. تماشابین عزیز بیاید لیفافه کمی دیگر موندن و من میگیرم. البته نوبت من است. میگینیم چی نوشته شده است. برای احمد چند دخترها اظهار محبت کردند ولی چرا تو هنوز خاموشی اختیار کرده ازدواج را به کله نمیگیرید؟ سراپا برنامه در بابت زنگیری من اویله دار شوی جوانی و قد و قامت هستید، خوش پیوند هستید، زیبا هستید. همگان میخواهند که توی شما رو ببینند. ان شاء الله سلامت باشید. اظهار محبت بسیار بود. خودم هم اظهار محبت کردم. بسیاری اظهار محبت میکنن. دایم می نویسن. البته این باعث افتخار نیست. اما تا هنوزم اون نفری در زندگی من پیدا نشد که دل من گواه کرد که همون است. همونی که من میتوانم همسفر زندگی خودم کنم. مرا میفهمه، درک میکنه. چون با من اونس گرفتن خیلی مشکل است. من یک تن انسان ایجادکار هستم. میشه دو روزی دراز از پای کار و دو تازه زندگی گاه میشود که شبانه دیر میایم بعد از سبت و بعد از کارها هر کس همین چیزا نمیفهمد. البته قبول هم ندارد. خب میبینیم در نصیب ما کی باشد. همه امیدوار هستم که یک انسانی باشد که اول خدا را شناسد، خدا را دوست دارد. بعدا مادری که یگانه بزرگی من در زندگی مونده است در روی زمین مادر مرا احترام کنم. تشکر. سوال‌ها بابت زنگیری رج احمد بسیار بودند و شاید فرشته ها امید میکنند پس از برنامه روبرو حتما شما خونه‌دار میشوید. تشکر زیاد. بس پس لیفافه دیگر رو رج احمد میگیرم. رج احمد در خواندن سرودهای شش مقام، فلک و استراد و اپرا نیز بلند است. با تماشابینان از کدام ژانرهای سرود می‌سراید؟ سرود سراییدن به فکرم این سوال رو از کدام ژانری که شما مخصوص می‌خواهید که آهنگسرایی؟ من شاید اپرا رو نقض میتونه. من راستی صنعتکار اصیل نیستم. خب من خواننده نیستم اما هوسکارانه میخوانم. به فکرم خواندم کافی است. بیاد سوال دیگر رو گیریم. مرحمت. اپرا میتونستم خوندم. دل دار رسپوبلیکای من، دل دار رسپوبلیکای من، با شهرت یار، با شهرت یار، رسپوبلیکای من، رسپوبلیکای من. تماشاگران عزیز، اگر شادروان احمد باباقلوف زنده می بودند حتما پس از خواندن و از تماشای این نوار رج احمد رو سر یک پیاله چای به خانه تکلیف میکردند. سلامت باشید.
эҷоди тарона ва навиштани шеър ба шумо чӣ медиҳад? Чанд сароянда медонед ки аз дафтари эҷодиёти шумо шеър истифода бурда машҳур шуданд? киҳо яъне ки аз шеъру таронаҳои шумо истифода бурданд? аксар хонандагони саршиноси кишвар аз қабили аз қабили фарзонаи хуршед, фаридуни хуршед, хуб зайнура пулодова, нишонаи рустам, ситораи кароматулло, ҳамчунин озодаи нурсаидова, хонандаи маъруфи ӯзбек, на танҳо озода нурсаидова, баъдан дигар хонандаҳои дигаре ки он қадар хуб ростӣ нуфузманд нестанд, аммо аз дафтари эҷодиёти ман шеър барои онҳо эҷод кардам, иншо кардам. Хуб боз ки бошад ва бисёриҳо муроҷиат кардан, ростӣ номҳояшон зиёд ҳастанд, боиси ифтихор ҳастанд ки ба ман пеш аз ҳама бовар мекунанд, қалами маро эътироф мекунанд, ҳунари маро хуш мепазиранд ва бо садои хуб, бо оҳанги хуб, бо ҳунари воло ва фитрӣ умри таронаро зебо мегардонанд ва тӯлонӣ. Албатта ки бо аксарият кор кардам ва шукрона ки таронаҳои муваффақ шуданд, чунки худашон муваффақ буданд, оҳангашон муваффақ буданд. Мол соҳиби мол арзанда, мол ба соҳибаш расид, соҳиби мол арзанда тавонист он чизро пешниҳод кунад. онеро ки ҷустуҷӯ мекард, албатта ҳатман пайдояш кард. бале. тамошобинони азиз, лифофаи дигарро ман варақ мезанам ва биёед мехонем чӣ навишта шудааст. дар саҳна худро тасаввур кунед ва бо садои баланд меҳмононро ба толор хушомадед гуфта сарояндаеро ба саҳна чеҳракушоӣ кунед. ҷавонӣ мехурӯшад ҳамчу дарьё, садояш паҳн мегардад ба дунё. дар оғӯши ҷавон эй ёри ҷонӣ, ҷавонӣ кун, ҷавонӣ кун, ҷавонӣ. ин даму ин лаҳза ба саҳнаи амфитеатри давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон даъват месозем ҳунарманди хеле ҷавон, маҳфилоро зебо, қад гулу қомат гулу даҳон гулу забон гул, беназиру бебаҳо мадина ақ назароваро пазиро бошед. тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ бо иштироки яке аз журналистони шинохта, оне ки ҳама тӯю маҳфилҳоро обод мекунад, тарабобод мекунад. меҳмони барномаи мо буданд Раҷ Аҳмад. таманниётро ба шумо медиҳем ва бо ҳамин барномаро анҷом медиҳем ва мехоҳам ки ватани аҷдодии мо ҳамеша зебову обод бошад, сулҳу субот ва фазои самои ваҳдати тоҷик ҳамеша поянда бошад. худованд нигаҳдори ҳар яки шумо ва ба шумо барори комёбиҳо илҳоми баланд орзуманд ҳастам. тамошобинони азиз, ин буд барномаи рӯбарӯ бо иштироки Раҷ Аҳмад. саломат, хайр мегӯем ва бо барномаҳои ҷолиби мо ҳамеша бимонед. хайр. хона обод бошед.